салом дӯстони азиз, имрӯз мо меҳмони яке аз тарабхонаҳое мешавем ки соҳиб мулки он, яъне дастандаркори он як ҷавони тоҷик аст бо номи Суҳроб. Ва Суҳроб ба наздикӣ як 5 моҳ пеш ин тарабхонаро таъсис дод бо номи Шашлик Ҳаус ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар миёни гурӯҳҳои тоҷикон дар бораи ин тарабхона зиёд навиштанд ва ман ҳам чанд бор меҳмони имкон доштам ки ба ин тарабхона биёям, аз шашликҳояш истифода бурдам ва воқеан ҳам бомаза буданд. Ва барои ман ҳама вақт ҷолиб буд фаҳмам ки Суҳроб чӣ гуна барои таъсиси ин бизнес, ин тиҷорат кадом роҳҳоро тай кард ва сирри бомазагии шашликҳояш дар чист. хуб, биёед якҷо бо Суҳроб шинос мешавем. Ман ҳам Суҳробро аз наздик намешиносам, танҳо тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ дар бораи ӯ маълумот дорам. биёед бо ӯ суҳбат мекунем, мефаҳмем ки ӯ ки аст, аз ин ҷавони тоҷик то ба ин сатҳ расидан, то ба тиҷорати худро таъсис додан чӣ роҳҳоро тай кардааст. биёед бо ҳам меравем ва бо ҳам мебинем. Ташаккури зиёд Суҳроб барои суҳбат ва нахуст мо шуморо табрик мекунем барои оғози тиҷорататон ва тиҷорати шумо ҳам нав аст. Барои ҳамин муборак бошад. Ва хуб, биёед суҳбатамонро аз он оғоз мекунем ки сих кабоб, яъне шашликҳои шумо бо чӣ фарқ мекунад аз дигарон? Ман дар сих кабобҳое ки дар инҷо тайёр мекунам, беғайр аз намак ва ки мехоҳад ман зира мепӯшам, лекин беғайр аз намак дигар ҳичи намепӯшам. Дар ин чиз аз ҳама секреташ тоза гӯспанду гоҳҳои ёш ва органик, табиӣ. Одати ба ресторан рафтан камтар шуд ва аксаран ҳама намуди хӯрокҳои мо кӯшиш мекардем дар хона худамон таҳия кунем ва ҳар кас кӯшиш мекард зеботару бомазатар таҳия кунад. Ва як одат буд ки мегуфтанд ки як намуди фаҳмиш аст ки мегуфтанд агар гӯшт ҳар қадар зиёдтар қайла шавад, мариновка шавад, ҳамон қадар бомаза мешавад. Шумо чанд рӯз қайла мекунед гӯштатона? Ман саволи шуморо хуб фаҳмидам. Ҳамин саволро аксарият одам ба ман метиҳанд ки Суҳробҷон, ҳамин шашликҳои ту чанд рӯз мариновка мешавад? Сразу ответиша метиҳам, ягон рӯз. Ман ҳаракат мекунам ҳамин рӯз гӯштпанд пушта шавад, ҳамин рӯз пора кунем, занем, ҳамин рӯз фурӯшем. Барои он ки пагоҳ боз ҳамин цикл давом метиҳад. Мана масалан ҳамин гӯспанд, мана наморо наздиктар кунед, агар хоҳед бинед, соати 4 саҳар кушта шуда буд. Мо инро пора кардем, уже дар сихҳо зада тайёр кардем. Мана худо хоҳад, иншаллоҳ ҳамин рӯз ҳамин чизҳо ҳамаш меравад. Вақте ки ино зиёда мекунад, ман ҳаракат мекунам ин чизҳоро дар яхдон нагузорам. Суҳробҷон, менюи шумо аз чанд намуд шашлик иборат аст? Дар менюи мо зиёда аз 20 намуд сих кабобҳо ҳаст. Рост мегӯед? 20 намуд. Зиёда аз 50% ин сих кабобҳо аз гӯспанд мебошад, 30%аш аз говӣ ва масалан мондагӣ фоизаш дар манихе морепродукте мегӯянд, шримп, креветки. Аз моҳиворӣ гӯем? Аз моҳиворӣ иборат мебошад. Якчанд сих кабобҳое ки дорем, касоне ки мегӯянд, баъзе одамҳо мегӯянд, мо гӯшт намехӯрем, мо вегетарианец ҳастем. Сабзаҷотхӯр ҳастем. Сабзаҷотхӯр ҳастем. Барои онҳоям ман мисалан мондагӣ пешниҳод дорам. Масалан ман аз шумо пешниҳод карда метавонам, ҳозир тайёр карда омадам. Ин онҳое ки гӯштро дӯст намедоранд, гӯшт намехӯранд,
мана помидор, қаламфури булғорӣ, бақлаҷон, хоч ё ин ки гриби ва боз помидор. Онам шумо баъд намаку он мурчу намакашро мезанам дар оташдон мепазам ва дар тавоқ бо пиёз ва нони тоҷикӣ пешниҳод мекунам. ҷолиб. ин сих кабобро мо эҷод кардем, номашро марварид мондем. Марворид? Марворид. Ҷолиб. барои чӣ марворид? Барои он ки дар ин ҷо се намуди гӯшт ҳаст. ду намуди гӯшт ва як намуди равған. Ду намуди равған. Гӯшти гӯсфанд, гӯшти гов, руғани гӯсфанд, руғани гов ва фарши гӯсфанд, фарши гов. ин эҷоҷоти худатон аст. вақте ки ин чизҳоро мехӯрӣ, ҳис мекунӣ ҳама намуди гӯштҳо дар ин ҷо ҳаст. Як маззаи омехтаи гӯштҳо, ё ки гӯем як ансамбли гӯштҳоро шумо эҷод кардед. баъзе одамо аз ман мепурсанд, ту чӣ хел мефаҳмӣ ки ҳамун пухт? Ту хӯрда намедонӣ? Чунки вай метавонад хом бошад, хунаш бошад. ман мегӯям, вақте ки бисёр мепазӣ, вақте ки таҷрибадор мешавӣ, гӯё ки ин ҳар як гӯштҳо забон пайдо мекунанд, қатӣ ту гап мезананд. мегӯям, Сӯроб, мана гир ман ҳозир пухта шудам. Мана хӯрам. Хуб Сӯроб, дар поёни суҳбат мегӯем ки мо дар бораи сих кабоб зиёд ҳарф задему. Гӯшта намондед? Гӯшта намондед. Акун донад гӯем шунидан кайф бовад монанди дидан. шумо меню доред? Ман мехоҳам барои худам якчанд сих кабоб интихоб кунам. Меню мо дорем. аз сабабе ки ҳозир пандемия ҳаст, ҳар хел мисол менюе гирифта, мисол ҳар як даст ба даст шудан мо намехоҳем. аз рӯи гигиена мо ба асри стия гӯем, мана ин хел чизо вай кардем. Сӯҳроб, ман чӣ хел истифода барам? Мана камераамро даргирондам. Инро банам ту камератонро даргиронед, ҳамаша медоред, дар ин ҷо худаш мебарояд. дар телефони шумо метавонед ин чизро дар саҳифаи телефонатон ҳифз кунед. ҳама вақт шумо метавонед ду бор се бор ин чизро такрор намекунед. Як бор мекунед, ҳифз мекунед, ҳама вақт дар даст. Мисли апликейшн аст, а? Мисли апликейшн аст, осон аст. ва воқеан бинед, ман дар салатҳо, суюқ кабобҳо, шиш кабобҳо, ҳама намудаш дар ин ҷо қатъи нархаш, баъд састав дар дармаш чиҳо меояд, аз кабоби гӯшт ҳамаш ҳаст. Хуб, аста гӯсфандро мегӯянд ки як ҷонвари бисёр беҳунару тарсую ландаҳур, аммо Сӯҳроб номаша бисёр хуб мондааст, яъне гӯсфанди шер ҷасур. хуб, дӯстони азиз, ҳоло мо фармоишамонро интизор ҳастем ва то таҳия шудани он ман мехостам ҳамина илова кунам ки боиси ифтихор аст вақте ки ҳамватанони мо, ҷавонони тоҷик дар хориҷ аз кишвар худро гум намекунанд ва барои тағйир ёфтани зиндагии худ кӯшиш мекунанд ва ин кӯшишҳои онҳо на танҳо барои беҳбуд ёфтани зиндагиашон кӯмак мекунад, балки як роҳест барои тарғиби фарҳанг, маданият ва умуман ошхонаву ғизоҳои миллии тоҷикӣ. من جای من عوض کردم تا اینکه شما خوبتر این منظری رو ببینید. تشکر زیاد سهراب جون و این سیخ کباب که ما فرمایش دادیم. واقعا بوی بامزه، دلی من اول که گم زد میخوام توی سرجاست چشم و در اینجا من این سیخ کبابی که سهراب گفت که خودش ایجاد کرده است، یعنی بیف رول و اون از آمیخته گوشت، قسمت گوشت مرمری گاو و با دو نمود گوشت کوبیده گاو و گوسفند و کمی چربو تهیه شده است. یه محبت
خیلی بامزه است.